Срочно электромобили фурӯшӣ Ion S. Нархаш 100 000 сомон. Нигоҳ кунем бардаро. Запас ход 460 км. Панорама дора. Балнош дар ҳолати миёна. Марамат. Ба устодтон биёен, ба дил присанҷед, харидорӣ кунед. 2021 4 моҳа. Задни камера парктроник дора. ҳолати салонша нишон метиҳем. Марамат. Бисмиллаҳирраҳмонирраҳим. ҳолати салони мошин. ҳолати пешаш. мултирули ду тарафа, круиз контроль, монитор, автохолд, режим вождениш ҳаст. датчик движение дора. нархи мошин 100 000 сомон дига савдо намеша. одамое ки савдо карданен умуман занг назанен. 120 000 мондани бидан. гуфтан нархи охир ҳамихе. гуфтем нархи охир монем бо хубтарае ки тезда мефурӯшем. лайкана фаромӯш накунен, ба саҳифаи мо обуна шавед. Mercedes-Benz S-Class 221 кузов. Авио мотор 5.5 8 силиндра. Утилизация дора ҳуҷҷатҳо солона. Парктроникош ҳаст. нархи мошин 99 000 сомон. бо алишам мешава. варианти алиши пешниҳод кунем. люк дора 4 дар без ключовой доступ, 4 дар давочик. видеоархив мошин. версия AMG. задни камераш ҳаст. дискои майбахи бардаро. ҳолати салонша нишон метиҳем. бардаро нигоҳ кунем. плёнкаи хамелеон кашидаги. ранги аслиш сафеде. полик чихол дора. сидению колонка дора. лифт сидения, память сидения, обогрев охлаждения, боковой жамша, акустика хармокардон. бардаро винкоди мошин 2084 моҳа. ночное видение дора. бардаро круиз контроль, мультирули ду тарафа, 352 000 пробеги мошина. баъд бардаро липистокш дар немҷа мешава. ду режим вождения бардаро климат контроль, соат, мониторш ҳаст. давочикш кор мекунад. нархи мошин боша 99 000. Range Rover Sport солаш 2014. авио мотори мошин 3 дизел. нигоҳ кунем бардаро. 360 градус камера, панорама, 4 дараш без ключовой доступ дора. марамат ба устодтон биёен, ба дил присанҷед, харидорӣ кунед. видеоархив мошин бардаро. парктроникош ҳаст. нархи мошина 226 000 сомон меган. ба устодтон омада, ба дил присанҷед, харидорӣ кунед. ҳолати салонша нишон метиҳем. марамат. бисмиллаҳирраҳмонирраҳим. ҳолати салони мошин. бардаро акустикаи мошин меридиана, обогрев сидений, ду монитор дора, панорама дора. датчик телевизион мебинем бардаро. боковой жамша, лифт сидения, сборкаи Европа, мультирули ду тарафа, круиз контроль, 35 000 км пробег, монитор, старт стоп, режимои мошин, эко дора. бародаро, нархи мошин 226 000 сомон. марамат биёен, ба устодтон бинед, санҷед, харидорӣ кунед. лайка фаромӯш накунед. срочно мошини фурӯшӣ Lexus RX. авио мотори мошин 3.5 8 силиндра. комплектация платинум. мошин халиҷа фул комплектация. бибинем бардаро. парктроникош ҳаст. камераи танаи пассажир ҳаст, яъне тарафи пассажир. видеоархив мошин. задни камераш ҳаст. ба устодтон биёен, ба дил присанҷед, харидорӣ кунед. лайкҳоро чиқирҷихем бардаро. нархи мошин 123 000 сомон. ҳолати салонша нишон метиҳем. бисмиллаҳирраҳмонирраҳим. бибинем бардаро. ду монитор дора. панорамаша дестин. полик чихолш ҳаст. винкод кузовда аст.
Бесключевой доступ. Боковой жамыша, память сидения. Лифт сидения. Дозор да хамсол мультируль де тарафа да движение дора, круиз контроль дора. Проекция дора бардаро. Десадават паязор пробеги машина бардаро километра. Джойстик чорведе. Мультирули де тарафа дора гуфтем. Старт, стоп, монитор, климат контроль, обогрев, охлаждение шаст. Бардаро. Нархи машин 123 000 сомон. Марҳамат успед кинем биёен нархи RX 1. Лайка фаромӯш. Kia K5 солош 2011. Авио мотор D. Сборкаи Корея. Нигоҳ кинем бардаро. Тонировка техосмотриш салона. Бесключевой доступ дора. Панорамаш аст. 4 баллонаш нав. Марамат ва устодтон биёен. Ва дилфирӣ санҷоед харидорӣ кинем. Задни камераш аст. Ҳолати салони мошин. Бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим. Обогрев сидений дора. Салон кожа. Бесключевой доступ. Боковой ҷамъ мешавад. Лифт сидения. Обогрев руля. Мультирули до тарафа. Эко-режим. 24 000 км пробеги мошин. Бубинем бардаро. Старт-стоп, климат контроль, мониторш аст. Обогрев охлаждение дора. Нархи мошин бардаро 110 000 сомон. Марамат биёен ба устодтон бинед, санҷоед харидорӣ кинед. Электромобил Вестон E05. Солош 2024-05. Запас ход 420 км. Нигоҳ кинем бардаро. Баллонш дар ҳолати хуб. Як дарш бардаро. Анамикавӣ мешавад. Видеоархивиш задни камера парктроникош аст. ҳолати салонша нишон медиҳем. Марамат. Автосалони душанбе гирифтагӣ намояд. 100 км пробег дорад. ҳолати дарунша бинем бардаро. Як дар дигар шамикавӣ мешавад бишни. Дигариш гузовой бубин. Салон кожа. ҳолати пешаш. Бардаро. Мультирули ду тарафа. ё USB дора. Кондиционерш кор мекунад. Исправность зарядкашон ба фикрам ҳаст. Бубинем бардаро. Нархи мошин 129 000 сомон. Ба устодтон биёем ва дилпирӣ санҷоед харидорӣ кинед. Нархи арзоне. Lexus GS. Авио мотори мошин 3.5-6 силиндра, соли 2015, 4 моҳа. Нигоҳ кинем бардаро. Рестайлинг шудагиа бардаро. ҳуҷҷатҳо ҳама солона. 4 дар бесключевой доступ. Видеоархив мошин ба монанди GSF. 4 глуштила. Парктроникош аст, задни камераш аст. ҳолати салонша нишон медиҳем. Марамат. Бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим. ҳолати салони мошин. Чихол дора бардаро. Салон кожа. Даш слипихзон дора. Память сидения боковой ҷамъ мешавад. Лифт сидения чанд положение мешавад. Винкоди мошин бардаро. Мультирули де тарафа. Липсток. 174 000 км пробегиш. Круиз контроль. Климат контроль двухзонный. Обогрев охлаждения. Джойстик. 4 режим вождения бардаро. Мошин F-спорта. Монитори калон дора. Потолок аликантара. Нархи мошин бардаро 159 000 сомон. Марамат ба устодтон биёед. Ба дилпирӣ санҷоед харидорӣ кинед. Лайкҳоро фаромӯш накунед. Mercedes-Benz 212 кузов. Дорестай рестайлинг шудагиа. Срочно фурӯхта мешавад. Алишам мешавад, алишда нархш дига мешавад. Нигоҳ кинем бардаро. Балнош дар ҳолати хуб. Парктроникош ҳаст. 4 дар бесключевой доступ. Люк дора. мошин бардаро камтарак кор дора. Камтарак муомила дора. Бисёр не. Мошин як ҳиндуай бардаро. Мақсад
фурухтестаиш. Задни камераш ҳаст. Бардаро таи комментарияда флаги индуро икне. Бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим. Ҳолати салони мошин. Салонш тоза, чихолаки навзадагӣ. ҳолати пеша мебинем. Соли 2011 4 моҳа. Лифт сидения, памят сидения бардаро, акустика хармон кардон. Винкод бардаро, мультирул до тарафа. 200,000 км пробегаш, липсток дора, климат контроль, обогрев сидений, джойстик, режим вождения. Хайд дрын мошина десен тоза. Нархи мошин бардаро 107,000 сомон. Кам таракак муомила дора. Али шава нақш қимат меша. Лайка фаромӯш накунед. Range Rover Sport. Объем мотор 5 Supercharge. 2014 сол. Рестайлинги солҳои 2018-20. Нигоҳ кунед бардаро. 360 градус камера, панорама, 4 дар бесключовой доступ, 4 дар доводчик, партроникош аст. Марамат видеоархив мошин. Срочно фурӯхта мешавад 219,000 сомон. Ба устодтон биёед, ба дилписанҷед харидорӣ кунед. ҳолати салонша нишон медиҳем. Марҳамат. Бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим. Салон мандарин. Акустика меридиана. Обогрев сидений дора. Бардаро панорамаша дестен. Доводчикош кор мекунад. Датчик слипих зон. Памят сидения, боковош ҷамъ мешавад. Лифт сидения. Мультирули до тарафа, круиз контроль, обогрев руля. 116,000 мил пробеги мошин. Бардаро монитор старт-стоп, режимош бардаро пневма, кондитсионер ях кор кеста. Бардаро доводчико кор мекунад. Винкоди мошина бибинед. айрӯи винкод мошин ноз зада мегам бо бисанҷед нархи мошин бародаро 219,000 сомон. Марҳамат, ба устодтон биёед, ба делпирӣ бисанҷед харидорӣ кунед. Kia Optima, солош 2019. Объем мотори мошин 2.4 автомат. Тонировка техосмотраш 10 моҳи дигар мондагӣ. Балоно 4 нав. Марамат, ба устодтон биёед, ба дилпирӣ бисанҷед харидорӣ кунед. Задни камераш аст, партроникош аст. ҳолати салонша нишон медиҳем. Марамат бинед. Бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим. ҳолати салони мошин. дач слипих зон дора. ҳолати дран. Винкоди мошин. Мультирули до тарафа, круиз контроль, 101,000 мил пробеги мошин, мониторш аст. Бардаро бибинед. Климат контроль, кондитсионерш кор мекунад. нархи мошин 115,000 сомон. нархи мошина. Марамат биёед, ба устодтон бинед, санҷед харидорӣ кунед. Hyundai Sonata, солош 2010. Объем мотори мошин D бензин. Сборкаи Корея. нигоҳ кунед бардаро. Тонировка техосмотраш то моҳи марти соли 2025. Бесключовой доступ дора. Марамат бардаро, видеоархив мошин. Задни камера, партроникош ҳаст. нархи мошина бардаро 99,000 сомон мегам, бо муомила дора. Марамат. ҳолати салонша нишон медиҳем. бибинед. Бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим. ҳолати салони мошин. Салон кожа, полиш ҳол дора. Обогрев сидениш аст. Бесключовой доступ. боковош ҷамъ мешавад. лифт сидения бардаро 2012 экорежим дора. мультирули до тарафа, 102,000 км пробеги мошина. старт-стоп, климат контроль, мониторш аст. обогрев охлаждениям дора. салон кожа, полиш ҳол ҳаст. лифт сидения ҳаст. нархи мошин бародаро 99,000 сомон, бо муомила дора. ба устодтон биёед, ба дилпирӣ санҷед харидорӣ кунед. Марамат кунед бародаро, Hyundai Sonata Limited Hybrid. Полный full комплектация бародаро.
мошин полностью ба химчистка ба полировка тайёр аст. Комеда ки дар кора бардорум марҳамат муроҷиат кунед, ба нархи арзон мемонем. Свети сиёҳ, дискои заводской, диска балонош дар ҳолати беҳтарин, мошин заводитай дар гибрид кор кардестай. Диска балонош бародаро пачкай, болош панорамай. Ина марҳамат кунем. Салон кожа. Мошин полностью ба химчистка тайёр аст, полни фул комплектация бародаро. Комеда винко дар кора ина марҳамат. Винко ча мемонем бародаро. Мошина худо хоҳад бориш мекунем, мерава Тоҷикистон. Комеда ки дар кора марҳамат монитор. Задни камера заводи дар гибрид кор кардеста 172,000 пробег. Болош панорама. Ина марҳамат бародарои хундафар. Бародаро тамошо кунед. Як нархи дастрас, нархи арзон, як мошини капа калон бoro шумо пешниҳод мекунем. Нисанча бинед бародаро, ана ҷипа бинед, он ба гуфти худам чаqa ҷипча хушру. Ана ин мошинча бародаро кроссовер кузофи, ҳолати беҳтарин бародаро 2014 нигоҳ кунед бародаро, бояд се қатора бошад ё ду қатора бошад, озум мебинед. Мошин американка аст бародаро, мотор 3.6. ҳолаташ идеални бародаро, камбудӣ ҳам надорад. Срочни фурӯхта мешавад 120,000 сомон. 120,000 сомон бародаро нархи як Camry. Неки бардар мошинои зурано. Худом ба сабаби ки кам ҳастанд, наман барои ҳамин нархошо марзон. Неки бардар ин нархои мошинои Дубай ба дигар давлатҳо беҳад дӯст медорам бардар. 50% тонировкаш даст, тонировка уҷатош ҳамаш салона. ҳолаташ идеали паста кондитсия шуда чиқа шуда салонаш латтаги даса. ҳолаташ бардаро беҳтарин ва финанс сеем хатораш ҳам дорад бардар. Барин надидед. Ана боз чи дорад мошин бардар. 4 ройна электра, сидениш ручной даст, ана винко. Винко да занед бинед мошин Америка аст бардар шумо. Мотор 2.4 гуфтем, расход мекунем 12-13-14 литр бошад. Коробка автомат 200 км контрол бо старт стоп ҳам даст. 200,000 чанд атрофи 200,000 мил пробег дорад бардаро. Радной пробегош аст. ҳолаташ бардаро бисёр хушроак аст. нигоҳ кунем қаду қоматиша ростига ба ман мақул шуд. 120,000 сом срочна боз муомила дорад. биёед аз номи канали мо ҳатман гап занед бардар шудаам. Бо эҳтиром канали дӯст доштатон Авто Дубай TG. аз канали мо боз мошини арзон дастрас ва мошини ба таври дилатонро метавонед пайдо кунед. Бардарҷонои ман ассалому алайкум. ҳама каса хуб ҳастед бардаро? нигоҳ кунед. бозати дигар Honda Servi барои шумо. срочни фурӯхта мешавад, ҳолати беҳтарин кади. Краскаша бинед чӣ хушроак аст. Мотор 2.4 даст бардаро, 50% тонировка ҳам дорад. ҳолаташ идеални бардарҷоно, ягон камбудӣ надорад, биёмон хато намекунед. баломош бардаро напанавт аст. ана солаш 2016 аст, ин солони наваш аст бардаро. Американка пробеги беҳад кам кади, мотор 2.4 бардаро. Тонировкаш хато накунад, 2-3 моҳ бошад, камтар намегаст. нигоҳ кунед бардаро чӣ шуд, номерчошон паларка 25 даст. 185,000 сомон нарх гуфта истона, албатта бо муомила дорад. салонро мебинем бардаро, дараш кушодаги аст барои залор дорад. кожни салон мебинед чӣ хушроак аст. салонаш бардаро светли салонаш напанав даст, ки реально 80,000 пробег бар мошин бардаро мувофиқат мекунад. хеле салончоша нигоҳ кунед, сиденияш бо лифт аст. винкод ҳатман бардаро Америка астед, винкода занед бинед бардаро. винкода ҳамаш шаффоф маълум аст бардаро. абагреф сидениям дорад. коробка автомат, монитор, старт стоп, пробег 88,000 мил бардаро. кожни рул, мултирул ҳам наворотош аст. срочни фурӯхта мешавад бардаро. мотор 2.4 гуфтем, расход мумкин ягон 10 литр бошад, мумкин 9 литр 10 литр дази кам расход аст бардаро. Honda Servi бардарҷонои ман кроссоверчои кам расход аст. экономичный мошинчо. фикротон нафер лайка фаромӯш накунед. бо канали Авто Дубай TG бошам. бай. бародарои ман ассалому алайкум, рӯзатон хуш бошад. марҳамат тамошо кунед ана бозиати дигар аспаки сиёҳ. ана аспи сиёҳи мо номаш Neta аст. Neta аст бардаро, бале Neta X мегӯянд на. ин Neta X чаи мо бардаро соли 2025 билас анихтараш 2024 моҳи 10 ха 25 ҳисоб мешавад харид. хуб, ҳолаташ хушроак аст. ҳуҷҷатош ҳамаш солона напанав аст. будушу 12,000 пробег дорад, тамом бардаро. нархашам нархи беҳтарин, нигоҳ кунед чанд пул барозӣ кардем. номерошам малина падарка 2000 аст. запас худ бардарои ман 501 километр аст. нормали мегардад 450 та гардадам бардаро, бас як зеракти бовар кунед, як ҳафта зиёд мегардед. ана барои ин бардаро марҳамат кунед, на дискош балмош ҳама ҷош пачка бе ягон камбудӣ. 12,000 бардаро камтарак гаштагӣ. тамоми пробегам ҳисоб намешавад бардаро. 12,000 чи аст? напанав аст.
нигоҳ кунед чиқа хушроак болош бо панорамадораш аст. ин бардарои ман ба фикрам Neta X Plus мешавад. бале X Plus-аш бардарои ман. на камераи 360 градуса навороташо бинед чиқа хушроак аст. неки рости гап сети сиёш дески будастан. сети сиёш бисёр хушрӯ будааст. сидениёшам простой не, сидениёшам лифт аст бардаро. дута подстаканник дорад, монитори калон дорад. но бо монитор майдаам мешаванда. ана пробегаша гуфтем бардаро. чашмакоша бинед чиқа хушроак аст. срочни фурӯхтаашад марҳамат бардаршонои ман. варианти беҳтарин, нархи беҳтарин кати тайёр ҳама чӣ дорад, на даже номерои хушрӯ дорад. ҳуҷҷатоша гуфтем солома ҳамаш 100%. мегиред бардарҷонон роҳат карда мекардед. нархаш боз хушрӯ муомила дорад. лайка фаромӯш накунед. ассалому алайкум апаҷоно, хоҳарҷоно, бародарои ман, акаҳои ман. тамошо кунед мошинчаи шумо бинед. анаи мошинчаи мо бардаро Honda Avanti аст. бале Avanti бардарҷонои ман, Корея. соли 2012 мотори 1.6 ҳолати беҳтарин. 2-3 моҳи дига хато накунам, агар ҳуҷҷат дорад, утилизатсияам дорад. дискачоша бинед, дискачои лимитедив аст. кузуфош идеали тозак хушрӯак аст. нархи бардаро 90000 сом фистода будам, барои шумо арзонтар кардем, нархи беҳтарин барозӣ кардем. рости гап нархаш ба худам ҳавасам карда аст. 85000 сом мохи бардаро. соли 2012 нархи беҳтарин аст. ин мошинои ками кам 90000 мемонде. ана дискош балумошам дар ҳолати хуб аст. чихеле ки дар навор дида истодед бардаро. ина салона нигоҳ кунед, салоно чиқа хушрӯак аст. кожни салон, кожошам нав, кандаги, даридаги, кандаги, газидаги, хойдаги надорад бардаро. ана пешоша мебинем кани без ключиёри доступ надоштааст. ба каминкачош ҷамъ мешад, мо медонем, гӯшакош ҷамъ мешад. ана вин кодаш 2012 баридараш. вин кода назарид не бардаро, просто нишон додем. Корея, Европа ино бардаро вин кодашон намебурад, яъни сураташ намебурад. абагрев сидени дорад, монитор надоштааст неки. пробегаш мебинем бардаро, пробегаш бисёр не, кожни рул, мултирул бардарҷонои ман, наворотош хушрӯак аст. дискаш неки беҳад маъмул шуд. нархаш беҳтарин. боз медонед чӣ бардаро? равед аз номи канали мо гап занед, албатта арзон мешавад, албатта боз муомила мекунем. чӣ хел аст нарха бинед? 85000 муомила дорад. ана хел нархунаҳо метавонед аз канали Авто Дубай ТЖ пайдо кунед. бай бардарҷонои ман, ассалому алайкум. шумо ана ин ҷисия тамошо кунед, ана ин BMW бардаро. шумо ҳолати мошина бинед, чашмакоша бинед чиқа хушрак. ин оригинал М пакет аст бардаро. соли 2017 аст. номерчоша бинед чиқа хушрӯ, номероша ки падарка буд. дискоша бинед бардаро. ин дискои семёрка задаган дискача балумош бардаро. беҳад худаш бо зебдаги даст накан. напана балумошам бардаро. ҳолати мошини бардарҷон идеални аст. нархи бардарои ман қариб 320000 сом фистода барои ки мошин тоза аст. охи ин мошин хеле қимат бегирифтагӣ будан. 299000 сом барозӣ кардем. ду моҳи дига танировка ҳуҷҷат дорад. ҳолаташ бардаро беҳад тоза хушрӯ корейский аст. мотор дувоноли дизел бардарҷон, эконовични камрасход, навороташ шумо нигоҳ кунед бардаро. шторкачоша бинед, климат контрол, ақиб салончоша бинед бардаро. чиёш бошад агар ҷигари аст, кожош бардаро, кожош ҷигари аст бардаро. без ключевой доступ дорад бардаро. сидениё лифт М пакети оригинал гуфтем. М пакети оригинал нахе шилдикош мешад. ана Корея соли 2017 бардаро. дида чиқа хушрӯак аст салонаш бардаро. беҳад свежи хушрӯак бардаро. 299 гуфта истодам, боз албатта муомила дорад. абагрев сидени кожниру мултиру. 200000 километр пробег дорад. радной пробеги худаш аст бардаро. мошин ба тамоми санъаташ бардарҷонад. биёед қатъи устодон талчи намерагиред, биёед бардаро. аз як лаб бардарои ман проверка кунед, бинед мақбул кунед гиридана. ҷиси тоза касе дар кор бошад, ана ин ҷиси барои шумо. бай успед кунед бардаро. бардарҷонои ман, шумо анаи камрича тамошо кунед чиқа хушрӯак аст. Toyota Camry 2 бардаро. бале Toyota Camry 2 американка эскас обвесои эскаги срочни фурӯхта мешавад. нархи беҳтарин барои подписчикои Авто Дубай ТЖ бардарҷоно. нигоҳ кунед чиқа хушрӯак. солаш 2010 будааст. мотор дуима рестайлинг гуфтем. кузуфош бардаро бад нест, леки дута бампераш кор дорад. на бампери ахирашам, бампери пешам камтар кор дорад бардаро. срочни фурӯхта мешавад. нарха нигоҳ кунед бардаро. 92000 сом барозӣ кардем барои подписчикои Авто Дубай ТЖ бардарҷоно. ина камома пул срочна беҳад зарур аст. барои ҳамин ин нархба розӣ шудам бардаро. леки медонед ин мошина 100000 боло нарх дорад. ама хеле ана танировкошам аст, бо 1-2 моҳ танировка дорад. ҳуҷҷатош солона дастаки танировкаш хеле камтар аст. ин ҳолати салон, салонаш светли бардаро. хуб чихолошам даст, бо ина кожни чихолчош пешоша мебинем бардаро. хуб чӣ дорад дига ина ҳозир ин бардаро ман шумо мефаҳмонам. канада даст мошин. ин мошинча бардарҷонои ман эска не элиб даст бардаро. бале элия эска кардагиам. пробегиша нигоҳ кунед, 220000 мил. хуб тоза оригинал элия аст бардарҷонои ман. эска кардаги хайф
бампероша ранги эскеги задаган. Нигоҳ кунед, фарошам фарои эскеги. Срочни фурухта мешавад бардоро. Эли бошадам нархи беҳтарин бардоро 92000 сомон арзанда аст. Срочни биёед аз наздик тамошо кунед, махол кунед, савдо кунед, гиред бардоро. Барои мо бошад як та лайки шумо кифоя. Бай. Бардарҷонои ман алаки пур зесодаги буд. Toyota Avalon бардаро. Срочни соли 2011 10 6 моҳ ё 7 моҳ аст. Хуб, тамошо кунед бардаро. 115000 сомон срочни фурухта мешавад. нархи неки охираш фирестадам бардаро. Биёед аз наздик тамошо кунед бардаро. Боз ягон майда арзон кунед, махбуб кунед, савдо кунед, гиред. Ҳолаташ хушрок аст. Дискачо шавинед чиқа хушрок. Комплектатсияш хато накунем, лимитед аст. Ҳозир бо мебинем. Тадировка ҳуҷҷатош ҳам ҳаст. Кузофош тоза бардаро. Нигоҳ кунед, қаду қоматаш чиқа хушрок аст. 125000 сомон нарх фирестадаги ба. Барои шумо бардарҷонои ман розӣ кардем 115000 сомон ба бардаро. 115000 сомон нархи фикр мекунам беҳтарин аст. Чанд тамондои фурухтем дискош балоношам дар ҳолати хуб. Нигоҳ кунед бардаро ина мебелни салон, мебелошам чиқа хушрок аст, кожни салон, кожошам неки дар ҳолати хуб даст, кожошам на панавас бардаро. Хуб, пешоша мебинем бардаро ки боз чӣ дорад ин мошинча. Сидени лифт, памят сидени доштааст бардаро ина. Ҳамаш кор мекунад, вин-кода ҳатман занед бинед бардаро. вин-кодаш бекунед чӣ гап аст? Барои ки американка ҳасти, американко ҳамашон вин-кода задагӣ доранд. Ана мониторча монитор надоштааст бардаро. Магнитофон дорад, монитор надоштааст. Мошин калидкати бардаро ман. Амихелам бале калидкати. Хуб, ҳолат чӣ гуфтем бардаро? Ҳолат чӣ дидед на? Нархшам гуфтем бардарҷонон. Ҳуҷҷатоша, хуб, пробегоша ҳамаша описаниеро менависем бардарҷонон. Метавонед аз описание бо номерҳои маълумотои ҳамаша як ба як хонед. Номери телефоншон ҳам аст. Биёед аз наздик тамошо кунед, бинед, махкор кунед. Ташаккури зиёд, лайка фаромӯш накунед. Бай аст.